پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای اقتصادی، صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید وطنی تاجیکان محبوب دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони азиз. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. барқ равшании зиндагӣ, панелҳои офтобӣ, коҳиши хароҷот, мустақилияти энергетикӣ ва қадами ҷиддӣ ба сӯи иқтисоди сабз. истифодаи оқилонаи барқ масъулияти ҳар яки мост. имрӯз рушди соҳаи паррандапарварӣ дар тоҷикистон бо суръат идома дорад. корхонаҳои нав, технологияи замонавӣ ва афзоиши истеҳсолот қадами устувор ба сӯи худ таъминкунӣ. истеҳсоли гӯшт ва тухми парранда яке аз бахшҳои муҳими таъмини амнияти ғизоӣ дар кишвар. омодагӣ ба мавсими обёрӣ қадами муҳим барои ҳосили фаровон. дар манотиқи гуногуни кишвар корҳои омодагӣ ҷараён дорад. тоза кардани каналҳо, таъмири пойгоҳҳои обкашӣ ва омода сохтани шабакаҳои обёрӣ ҳама барои таъмини заминҳо бо оби кофӣ. дар саросари кишвар маъракаи ниҳолшинонӣ вусъат меёбад. ҳазорон ниҳоли нав барои тозагии ҳаво, зебогии муҳит ва ҳифзи табиат шинонида мешаванд. ниҳолшинонӣ қадаме ба сӯи фардои сабз. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. имрӯз дар шаҳри бишкек ҷаласаи якуми комиссияи байниҳукуматии тоҷикистон ва қирғизистон бо иштироки сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва раиси девони вазирони ҷумҳурии Қирғизистон роҳбари дастгоҳи президенти ҷумҳурии Қирғизистон Адилбек Касималиев баргузор шуд. нахуст сарвазири кишвари мо Қоҳир Расулзода аз фазои мусоиди имрӯзаи ҳамкорӣ ёдовар шуда иброз доштанд ки маҳз иродаи сиёсӣ ва хиратсолории роҳбари кишварҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Садир Жапаров ин саҳифаи навро дар таърихи муносибатҳо боз кард. дар рафти ҷаласа вазъи кунунӣ ва дурнамои ҳамкории байниҳукуматӣ дар соҳаҳои тиҷорат, энергетика, саноати сабук ва маъдан, кишоварзӣ, фарҳанг ва дигар бахшҳо баррасӣ гардид. таъкид шуд ки соли 2025 ҳаҷми гардиши савдо миёни кишварҳо 171% афзоиш ёфта ба $33 миллион амрикоӣ расид. ҷонибҳо ба тавофуқ расиданд ки ҳамчун тиҷорати мутақобила дар солҳои оянда то ба $500 миллион афзоиш дода шаванд. барои ин зарурати бартарафсозии монеаҳои мавҷуда ва таъмини фаъолияти шаффофи транзитӣ таъкид гардид. аз рӯи натиҷаҳои мулоқот протокол доир ба фаъолияти муштараки комиссияи байниҳукуматии оид ба ҳамкории ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қирғизистон ба имзо расид. баъд аз анҷоми ҷаласа президенти ҷумҳурии қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров сарвазири кишвари мо Қоҳир Расулзодаро ба ҳузур пазируфтанд. сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода ба президенти ҷумҳурии қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров паёми самимӣ ва таманниёти неки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро расонд. дар ҷарони ин дидор оид ба масъалаҳои мубрами муносибатҳои дуҷониба ва натиҷаҳои ҷаласаи якуми комиссияи байниҳукуматии тоҷикистону қирғизистон табодули афкор сурат гирифт. инчунин дар ҳошияи ҷаласа сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода ва Адилбек Касималиев бо фаъолияти корхонаи экотехнологии истеҳсоли нерӯи барқ тавассути коркарди партовҳо шинос шуданд. зикр шуд ки ҷорӣ намудани технологияҳои муосири коркарди партовҳо ба беҳтар кардани шароити санитарии муҳити зист мусоидат карда қадамест баҳри расидан ба иқтисоди сабз.
таъмиру омодасозии техникаи мошинолот, таъмини созишворӣ ва захираи кофии заҳрхимикатҳои сахттаъсир аз ҷумлаи вазифаҳои муҳим мебошанд, ки барои сари вақт нест намудани малах ва касаливу зараррасон мусоидат менамояд. дар шаҳри душанбе таҳти раёсати муовини сарвазири кишвар ҷаласа оид ба вусъати корҳои кишоварзӣ дар соли 2026 ва омодагии ҳамаҷониба барои мубориза бар зидди малах ва ҳашароти зараррасону касалиҳои боғу токзор ва зироати кишоварзӣ баргузор шуд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар шаҳри душанбе таҳти раёсати муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон сулаймон зиёзода ҷаласа оид ба вусъати корҳои кишоварзӣ дар соли 2026 ва пешбурди корҳо дар самти омодагии ҳамаҷонибаи мубориза бар зидди малақ ва тақвияти чораҳои мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон ва касалиҳо дар боғу токзор ва зироати кишоварзӣ баргузор гардид. барои пешбурди корҳои кишоварзӣ аз ҳисоби сохторҳои марбутаи соҳавӣ гурӯҳҳои корӣ муайян ва ба шаҳру ноҳияҳо вобаста карда шуданд. таъкид гардид ки бо назардошти таъсири иқлим ба соҳаи кишоварзӣ дар боғу токзор ва зироатҳои кишоварзӣ касаливу зараррасон бештар мегарданд ва саривақт мубориза бурдан ба онҳо кафили гирифтани ҳосили дилхоҳ аст. масъулон вазифадор гардиданд ки омодагиро ба мавсими мубориза бар зидди малах пурзор намуда иҷрои саривақтии чорабиниҳоро таъмин намоянд. ҳамзамон дастур дода шуд ки дар шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоатҳои деҳоти осебпазир ситодҳои шаҳриву ноҳиявӣ фаъолияти худро ҷиддӣ ба роҳ монанд ва ҳамоҳангсозии корҳоро таъмин кунанд. зарурати дар муҳлатҳои кӯтоҳтарин харитаи мавзеъҳои эҳтимолии паҳншавии малах таҳия ва коркарди саривақтии он ҳангоми пайдоиш дар минтақаҳо ба роҳ монда шавад. таъмиру омодасозии техникаи мошинолот, таъмини сӯзишворӣ ва захираи кофии зархимикатҳои сахттаъсир аз ҷумлаи вазифаҳои муҳим арзёбӣ гардид. бо мақсади пешгирӣ аз хуруҷи малахи марокашӣ ҳамасола ситоди мубориза таъсис дода мешавад ва барои таъмини саривақтии корҳо, заҳрхимикатҳо, сӯзишворӣ ва дигар воситаҳои зарурӣ дастрас карда мешаванд. ҳоло 67% аҳолии ҷаҳон аз технологияҳои муосир истифода мебаранд ва ин рақам ҳамасола тамоили афзоиш дорад. ин ва дигар маълумот собитгари он аст, ки иқтисоди рақамӣ дар ҷаҳон бо суръат татбиқ шуда дар муносибатҳои байналмилалӣ афзалият пайдо мекунад. дар тоҷикистон гузариш ба иқтисоди рақамӣ бо қабулу татбиқи барномаҳои давлатӣ ва фароҳамсозии заминаҳои инфрасохторӣ амалӣ мегардад. наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад. ҳоло 22-25% савдои чаканаи ҷаҳон электронӣ анҷом меёбад. 67% аҳолии олам аллакай дар истифодаи технологияи рақамӣ муваффақ шуданд ва тақрибан 70% хозиргиҳои кишоварзӣ дар олам ҳадди ақал аз як намуди технологияи муосир истифода мебаранд. ин нишондиҳандаи раванди босуръати рақамишавӣ дар ҷаҳон аст ва аз 2 сола ташаккули ҷаҳони рақамӣ ҳамчун раванди глобалии идоракунии технологӣ натиҷагирӣ мегардад. дар сатҳи байналмилалии иқтисоди рақамӣ нисбат ба иқтисоди анъанавӣ дар фаъолият афзалият пайдо мекунад. иқтисоди рақамӣ пешбурди тиҷорат, истеҳсоли мол, хизматрасонӣ ва ҳамкорӣ байни истеҳсолкунандаю истеъмолкунанда ва мақомоти давлатиро таъмин менамояд. рақамикунонӣ ҳамчун як муҳаррики нав дар рушди иқтисодиёти ҷаҳон баромад мекунад. дар сатҳи ҷаҳон татбиқи иқтисоди рақамӣ ба ҳар роҳи восита ба чандин шохисҳо баргузор карда мешавад, ки аз рӯи шохисҳои маъмулан истифодашаванда дар сатҳи ҷаҳон саҳми технологияи рақамӣ ёки татбиқи иқтисоди рақамӣ дар иқтисоди ҷаҳон аз 40 то 50% арзёбӣ карда мешавад. дар тоҷикистон гузариш ба иқтисоди рақамӣ бо назардошти афзалият ҷиҳати ҳамкадами замон гардонидани ташаккули соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ таъмин карда мешавад. рақобатпазир гардонидани истеҳсолот ва зиёдшавии маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҷанбаи муҳимтари рақамикунонӣ баҳо мегирад. имрӯз дар тоҷикистон дар доираи ҳадафҳо ҷиҳати воридшавӣ ба ҷомеаи муосир ба рақамикунонӣ, ҳукумати электронӣ ва иқтисоди рақамӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир мегардад. бо мақсади вусъат бахшидан ба раванди инноватсионӣ ва истифодаи имкониятҳои технологияи муосир солҳои 2025-2030 дар тоҷикистон солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон гардид.
ҳамчунин бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон хатномаи таърихии маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид оид ба зеҳни сунъӣ таҳти унвони нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар осиёи марказӣ қабул гардид. ин собитгари он аст ки тоҷикистон дар самти ташаккули иқтисоди рақамӣ дар ҷаҳон саҳми намунавӣ дошта афзалиятҳои он барои рушди дучанди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар ва беҳбудии зиндагии мардум ҳадафмандона истифода мегардад. иқтисоди рақамӣ ҷузъи ҷудонашавандаи иқтисоди ҷаҳон шудааст. дар ин замина самтҳои алоҳидаи иқтисодиёт рушд ёфта истода моро низ кишвари моро низ водор мекунад ки мо низ ҳамқадами ҷаҳон бошем ва кӯшиш кунем ки тамоми ҷидду ҷаҳди худро ба татбиқи ин технологияи навин равона созем. албатта дар ин самт ҳукумати кишвар ҳадафҳои худро поянда кардааст. аз қабили таъсис додани агентии инноватсия ва технологияи рақамӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳамчунин татбиқи иқтисоди рақамӣ ва ҷорӣ намудани зеҳни сунъӣ дар соҳаҳои алоҳидаи иқтисоди кишвар ин ҳамчун ҳадафи стратегӣ қабул карда шудааст. маълумот платформаҳои рақамӣ шаклҳои нави ҳамкорӣ ва хизматрасонии интернетӣ моҳияти асосии иқтисоди рақамиро ташкил медиҳад. гузариш ба модели иқтисодии ба донишу навоварӣ асос ёфта тоҷикистонро ҳамқадами ташаккули инноватсия дар сатҳи байналмилалӣ гардонида нақши технологияҳои муосирро дар идоракунӣ ва рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар таҳким мебахшад. наврусиёҳи азизулло, раҷабалӣ маҳмадалӣ, баҳодур ҳасанзода, ахбор. соли 2025 аз ҷониби мақомоти прокуратураи кишвар 7124 санҷиш сурат гирифта, 4546 парвандаи ҷиноятӣ, аз ин 1503 коррупсионӣ оғоз шуда, 67080 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ, моддӣ ва маъмурӣ кашида шуда, ҳуқуқу манфиятҳои 269758 нафар барқарор карда шуданд. иттилоъ дода шуд дар нишасти матбуотии прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон. ҳамзамон иброз шуд ки 1 миллиарду 980 миллион сомонӣ маблағи зарар, аз ин 1 миллиарду 6 миллион сомонӣ ба манфиати давлат рӯёнида шуд. дар соли 2025 ба мақомоти прокуратураи ҷумҳурии тоҷикистон 47187 муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ворид шуда, бештари онҳо баррасӣ ва қонеъ гардонида шудааст. муфаттишони прокуратура тафтиши 4481 парвандаи ҷиноятиро ба итмом расониданд. дар рафти тафтиши пешакӣ 112 миллион сомонӣ, аз ҷумла 73.5 миллион сомониро ба манфиати давлат барқарор намуданд. соли 2025 дар раванди фаъолияти натиҷабахш аз ҷониби мутахассисони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон 467 тафтису шандиши молиявӣ гузаронида шуда, 924.4 миллион сомонӣ зарари молиявӣ ошкор гардидааст. инчунин аз ҳисоби таъини ҷаримаҳои маъмурӣ ва корҳои таҳқиқу тафтишотӣ ба буҷети давлат 19.9 миллион сомонӣ барқарор карда шудааст. дар ин давра воҳидҳои ҳифзи ҳуқуқи агентӣ 1979 ҷинояти коррупсионӣ ба иқтисодӣ хусусияти коррупсионӣ дошта ва дигар ҷиноятҳои дар қонунгузорӣ пешбинишударо нисбат ба 1207 нафар ошкор ва 819 парвандаи ҷиноятӣ нисбати 1059 нафар ба судҳо фиристоданд. ҳамзамон барои муқовимати бо коррупсия, инчунин баландбардоштани сатҳи огоҳии шаҳрвандон оид ба ин падидаи номатлуб 1257 вохӯрӣ ташкил шуда, нисбат ба 1644 нафар барои содир кардани кирдорҳои маъмурии коррупсионӣ парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оғоз ва нисбати онҳо ба маблағи 2.4 миллион сомонӣ ҷаримаи маъмурӣ таъин шудааст. маҷмӯи маҳсулоти дохилии тоҷикистон дар соли 2025 176.9 миллиард сомонӣ ва суръати афзоиш 8.4%-ро ташкил намуд. иттилоъ дода шуд дар нишасти хабарии вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон. таъкид гардид ки нақшаи даромади буҷаи давлатӣ 113.2% иҷро шуда, беш аз 60.3 миллиард сомонӣ ворид шудааст. нақшаи қисми даромади буҷаи ҷумҳуриявӣ дар сатҳи 120.4% таъмин шуда, ба буҷет 31.5 миллиард сомонӣ ворид гардидааст.
همزمان اجرای نقشه قسم درآمد بودجет‌های محلی در سطح 112.9% تأمین گردیده، حجم عمومی واردات مبلغ‌های 13.6 میلیارد سومانی را تشکیل داد. خراجات بودجت دولتی در ماه‌های ینور دکبر سال 2025 در دایره نقشه پیش بینی گردیده و درآمدهای واقعی بودجت عملی کرده شده. به ساحه‌های اقتصادی کشور 57.1 میلیارد سومانی روانه شده است. در نشست مطبوعاتی کمیته اندازی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اطلاع داده شد که در زمینه دستاوردهای نظررس ساحوی که با امتیاز و ساده‌گردانی نظام جریان دارد، معیارهای انداز در تاجیکستان در مقایسه با دیگر کشورها دسترس و نامگوی اندازها در مثال با کشورهای اتحاد دولت‌های مستقل کمتری میباشد که با شفافیت فعالیت تامین کرده می شود. این است که در نتیجه تدبیرهای اندیشیده شده اجرای نقشه اندازها و دیگر پرداخت‌های حتمی در سال 2025 به اندازه 115.7% تامین گردیده و بودجت دولتی زیاده از 26 میلیارد و 500 میلیون سومانی وارد شده است. این شماره نسبت به نشان دهنده‌های پیش بینی شده 3 میلیارد و 598.1 میلیون سومانی زیاد می باشد. سال 2025 خراجات سئورت اجتماعی و نفقه زیاده از 5 میلیارد و 600 میلیون سومانی را تشکیل داد که نسبت به همین دوره سال 2024 1 میلیارد و 4.9 میلیون سومانی افزایش یافته است. در این خصوص مسئولین اگنتی سئورت اجتماعی و نفقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان امروز ضمن نشست خبری اطلاع دادند. ابراز گردید که در دوره حساباتی مبلغ گذاری پرداخت نفقه به اندازه بیش از 5 میلیارد سومانی تأمین گردید که نسبت به سال 2024 869 میلیون سومانی افزایش یافته است. در جریان نشست خبری اطلاع داده شد که به حالت 1 ینور سال 2026 شماره عمومی نفقه‌گیران 877,206 نفر را تشکیل داد. در تاجیکستان حقوق اهالی کلانسال طبق ماده 39 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان حمایت کرده می شود. استفاده مقصدناک نیروی برق برای هر یک عائله و جامعه عاملی مهم در تأمین حیات آسایشته و رشد استوار به حساب می رود. با این مقصد کارمندان اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تدبیرهای مشخص نظارتی را راه اندازی نموده برای پیشگیری قانونشکنی ها در ساحه سنجش های منتظم انجام می دهند. گزارش خبرنگاران ما. در دایره تطبیق سیاست دولتی جمهوری تاجیکستان جهت استفاده عاقلانه و صرفه‌کارانه نیروی برق از جانب کارمندان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلان در ناحیه وحش حالت استفاده غیرقانونی قوه برق آشکار گردید. ضمن برگزاری سنجش نوبتی در فعالیت کارخانه استحصالی خشت جمعیت دارای مسئولیتش محدود رشد وحش متخصصان ساحه دزدی نیروی برق را به قید گرفتند. طبق اطلاع مسئولان استفاده برق بیرون از حساب کنک و با ویران نمودن طلبات قاعده های استفاده بری صورت گرفته است. در نتیجه از جانب کارمندان اگنتی سند و پروتکل های دخلدار ترتیب داده شده جهت بررسی حقوقی و اندیشیدن چاره‌های قانونی مواد به پروکراتورای ناحیه وحش ارسال گردید. از جانب کارمندان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه باختر ولایت ختلان در یک جایگی با کارمندان پروکراتورای ناحیه وحش در قطار کارخانه‌ها چاره‌بینی‌های نظارتی و سنجشی گزارنده شد. در کارخانه کارکرد خشت پخته یعنی JDM رشد وحش دزدی برق آشکار کرده شد و از جانب کارمندان ریاست سند قاعده ویرانکنی ترتیب داده برای چاره‌جویی به پروکراتور ناحیه وحش ارسال کرده شد. مسئولین تاکید می‌نمایند که چنین سنجش‌ها در دیگر شهر و ناحیه‌ها نیز ادامه داشته. هدف از آنها تامین عدالت، پیشگیری تلفات نیروی برق و بلند برداشتن مسئولیت استفاده برندگان میباشد. زیرا استفاده غیرقانونی برق نه تنها به اقتصاد ملی ضرر میرساند بلکه به استواری ساحه‌های انرژتیک نیز تأثیر منفی میرساند. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، ناحیه وحش، اخبار. استفاده نیروی آفتاب همچون منبع تازه و برقرار شونده انرژی امروز به یکی از سمت‌های مهم رشد استوار کشور تبدیل یافته است. پانل‌های آفتابی نه تنها محیط زیست را حفظ می‌کنند بلکه به بهتر گردیدن شرایط زندگی و فعالیت‌های اقتصادی اهالی مساعدت می‌کنند.
تجربه دهه یوری شهر پنجکن نشان می‌دهد که نیروی طبیعت می‌تواند در خدمت انسان قرار گیرد. گزارش در این خصوص. در شرایط امروزه که مسئله تامین استواری نیروی برق و استفاده منبع‌های برقرار شونده انرژی اهمیت اولین درجه کسب نموده است، جاری نمودن پنل‌های آفتابی در دهه‌های دوردست به یکی از راه‌های مؤثر حل این مشکل تبدیل یافته است. نمونه روشن چنین اقدام‌ها را امروز می‌توان در جماعت دهات یوری شهر پنجکن مشاهده کرد. در دهه یوری نصب پنل‌های آفتابی سال به سال گسترش یافته. عین حال مغازه‌ها، مرکزهای سودا و خدمت‌رسانی، نقطه‌های گوناگون تجارتی و حتی خانه‌های استقامتی ساکنان از نیروی استحصال گردیده پنل‌های آفتابی وسیع استفاده می‌برند. این تدبیر امکان فراهم آورده است که فعالیت روزمره اهالی منتظم بر راه مانده شود. موافق معلومات موجوده، اقتدار عمومی نیروی استحصال گردیده پنل‌های آفتابی در دهه یوری عین حال زیاده از 100 کیلووات را تشکیل می‌دهد. این نشان دهنده برای یک دهه دوردست اهمیت کلان داشته. قدم جدی در راه تامین امنیت انرژتیکی محلی به حساب می‌رود. ساکنان ابراز می‌دارند که بعد نصب پنل‌های آفتابی شرایط زندگی آنها بهتر شده است. مغازه‌ها و نقطه‌های خدمت‌رسانی بدون محدودیت فعالیت نموده، تجهیزات برقی منتظم استفاده می‌شوند. استفاده پنل‌های آفتابی تقاضای زمانه بوده. ساکنان جماعت دهاتی یوری شهر پنجکن این اقدام را پیش روی خود گرفته، در مغازه‌های خود، در مرکزهای سودای خود، بعد در خانه‌های خود وصل و نصب کرده وسیع استفاده برده ایستاده‌اند و اینچنین یک گروه جوانان این اقدام رو پیش روی خود گرفته، کوچه‌های دهاتی خود رو چراغان گرداندن ایستاده‌اند از پنل‌های آفتابی. استفاده پنل‌های آفتابی برای رشد صاحبکاری محلی نیز مساعدت نموده است. بعضی ساکنان با تکیه بر نیروی آفتاب فعالیت خود را گسترش داده، مرکزهای خرد خدمت‌رسانی تأسیس دادند که این در نوبت خود به تأسیس جایهای نوی کاری مساعدت می‌کند. نیروی آفتاب منبع تازه، به‌خطر و اقتصاداً سودمند بوده، به طبیعت تأثیر منفی نمی‌رساند. متخصصان شعبه اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه زرافشان در بین اهالی کار فرماندهی اوید نصب پنل‌های آفتابی گذرانده ایستادند. از آن جمله پیش از وصل نصب نمودن پنل‌های آفتابی شهروندان را ضرور است که درختان را نبرند، چون که به محیط زیست تاثیر خود را می‌رساند. در نوبت خود از طرف شهروندان در آشخانه و مرکزهای سودا و خدمت‌رسانی خود و خانه‌های استقامتیشان اینچنین در کوچه و خیابان‌های شهر دهاتی پنجکن دست جمعانه پنل‌های آفتابی را نصب و وصل نموده ایستاده‌اند. تطبیق چنین اقدام‌ها در جماعت دهات یوری گواهی آن است که سیاست دولتی تاجیکستان در سمت استفاده منبع‌های برقرار شونده انرژی در عمل تطبیق گردیده در سمت محلی ثمره خود را می‌دهد. با ادامه یافتن این روند در نظر است که اقتدار استحصال نیروی آفتابی در دهه باز هم افزایش یابد. دلیری بازار، بابا صالح‌زاده، شهر پنجکن، اخبار. در منطقه باختر ولایت ختلان 35 کارخانه پرنده‌پروری فعالیت نموده، در 25 تای آن استحصال گوشت مرغ برآمده شده است. همچنین 10 کارخانه پرنده‌پروری به استحصال تخم مشغول است که در مجموع سال 2025 از این کارخانه‌ها 3115 تن گوشت مرغ و به مقدار 182 میلیون دانه تخم استحصال شده پیشکش بازارهای استعمالی کرده شده است. توجه نمایید. در سیاست اگراری حکومت جمهوری تاجیکستان پرنده‌پروری ساحه مهم و افضلیتناک محسوب یافته. پرنده‌پروران در تامین اهالی مملکت با تخم و گوشت پرهیزی پرنده سهمی نظارت دارند. کشاورزان ولایت سال از سال کوشش می‌نمایند که حجم استحصال گوشت پرنده و تخم مرغ را زیاد نموده بهر تامین اهالی مملکت از تمام ذخیره و امکانیت‌ها استفاده می‌برند. با مقصد رشد این سمت افزون گردانیدن سرشمار پرنده، استحصال بیشتر تخم و گوشت در شهر و ناحیه‌های منطقه باختر ولایت ختلان امکانات و امتیازها فراهم بوده، صاحبکاران از آن به طور وسیع بهره‌ور می‌گردند. کارخانه‌های صنعتی ساحه خوراکواری در جنبستی سال 2025 به مبلغ 2.7 میلیارد سومانی محصولات ساحه خوراکواری استحصال نمودند که نسبت جنبست سال 2024 600 میلیون سومانی زیاد بوده، سرعت افزایش باشد 125% را تشکیل داد. در ولایت 35 عدد کارخانه‌های پرنده‌پروری موجودند که در 25 تای آنها محصولات گوشت مرغ استحصال می‌گردند و کارخانه‌های
паррандапарварӣ дар ҷанбасти соли 2025 ба миқдори 3115 тонна маҳсулоти гӯшти истеҳсол намуданд, ки нисбати соли 2024 238 тонна зиёд буда ва суръати афзоиш бошад 108.9%-ро ташкил дод. леваканд ки яке аз шаҳрҳои саноатӣ ба ҳисоб меравад, айни замон баробари дигар коргоҳу корхонаҳои истеҳсоливу саноатӣ ҳамзамон дар шаҳр корхонаву фабрикаҳое фаъолият менамоянд, ки самти фаъолияташон ба истеҳсоли тухм ва гӯшти мурғ равона гардидааст. дар шаҳри левакан ду хоҷагӣ мурғпарварӣ арзи ҳастӣ дорад, ки дар он ҷо 58600 сар парранда нигоҳубин карда мешавад, ки самташон ҳам ба гӯшт ва ба тухм нигаронида шудааст. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Панҷруд 5 дар ноҳияи 5 фаъолияти худро ҷиҳати рушди паррандапарварӣ ва истеҳсоли тухму гӯшти мурғ ба роҳ монда дар як моҳ зиёда аз 100 000 дона тухми босифат истеҳсол ва вориди бозорҳои истеъмолӣ мегардонад. айни замон дар ин корхона 16 000 сар мурғҳои тухмдеҳ парвариш ёфта дар натиҷаи нигоҳубини пурра ва ғизодиҳии саривақтӣ метавонанд ба натиҷаҳои хуби истеҳсоли тухм ноил гарданд. бо мақсади иҷрои дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таъмини аҳолӣ бо тухм ва гӯшти мурғ, соҳаи паррандапарварӣ дар вилояти Хатлон рушд ёфта, марҳила ба марҳила корхонаҳои нави паррандапарварӣ ҷиҳати истеҳсоли ин нави маҳсулоти парҳезӣ бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. дар Тоҷикистон дар доираи стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 ба рушди фаъолияти минтақаҳои озоди иқтисодӣ ҳамчун маркази асосии ҷалби сармоягузорӣ афзалияти бештар дода мешавад. зеро минтақаҳои мазкур бо ҷуғрофияи ҷойгиршавӣ макони беҳтарин барои ҷалби сармоягузорони дохиливу хориҷӣ мебошанд. ҳоло дар 5 минтақаи озоди иқтисодии Тоҷикистон 130 субъект дар самтҳои гуногун фаъолият менамоянд. дастовардҳо ва дурнамои минтақаҳои озоди иқтисодиро ҳамкорамон Зоиршод Тағоимуродзода бо сардори раёсати маъмуригардонии минтақаҳои озоди иқтисодии Вазорати рушди иқтисод ва савдо Ҷовид Ҳусейнзода шарҳ медиҳад. соли 2025 дар 5 минтақаи озоди иқтисодии Тоҷикистон 25 субъекти нав ба қайд гирифта шуд. ин аз рушди минтақаҳои озоди иқтисодии Тоҷикистон дарак медиҳад. саволи нахустин вобаста ба фаъолияти минтақаҳои озоди иқтисодӣ ин аст, ки бо кадом ҳадаф дар ҷумҳурии Тоҷикистон минтақаҳои озоди иқтисодӣ таъсис дода шудааст? ташаккури зиёд. ҳадафи асосии таъсиси минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин пеш аз ҳама ҷалби бештари сармояи хориҷию дохилӣ, таъсиси ҷойҳои корӣ ва ворид намудани технологияи муосири ҳозиразамон мебошад. барои ҷалби сармоягузорӣ дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ кадом имтиёзу сабукиҳо мавҷуд аст? мутобиқи кодекси андоз ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи минтақаҳои озоди иқтисодӣ субъектҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ аз ҳама намуди андозҳо ба ғайр аз андози иҷтимоӣ ва андоз аз даромад озод мебошанд. инчунин воридот ва содироти молу маҳсулот ба ҳудуди минтақаҳои озоди иқтисодӣ ва берун аз он аз пардохти боҷҳои гумрукӣ озод мебошанд. субъектҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар бисёр самтҳо фаъолияти худро ба роҳ мондаанд, аз ҷумла ба самтҳои истеҳсолӣ, самтҳои воридотӣ, содиротӣ, самтҳои хизматрасонӣ. дар соли 2025 ба минтақаҳои озоди иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон 108 миллион сомонӣ сармоягузорӣ ворид карда шудааст, ки ин нишондиҳанда аз оғози фаъолият беш аз 2.5 миллиард сомонӣ ташкил медиҳад. инчунин дар соли 2025 аз ҷониби субъектҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ беш аз 687 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карда шудааст, ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли гузашта беш аз 130 миллион сомонӣ зиёд мебошад ва ин нишондиҳанда аз оғози фаъолият беш аз 3.7 миллиард сомониро ташкил дод. инчунин аз оғози фаъолият дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ беш аз 1870 ҷойҳои корӣ таъсис дода шудааст. аз ҷониби Вазорати рушди иқтисод ва савдо барои рақамикунонии минтақаҳои ё ин ки фаъолияти минтақаҳои озоди иқтисодӣ кадом тадбирҳо амалӣ шуда истодааст? соли гузашта онлайн каталоги маҳсулоти истеҳсолшавандаи субъектҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ
роҳандозӣ гардид ки дар он беш аз 1000 намуди маҳсулоти субъектҳои минтақаи озоди иқтисодӣ ҷойгир карда шудааст ва дар онлайн каталоги мазкур дар як соли охир зиёда аз 20 000 нафар даромада боздид намуданд ки аз тамоми кишварҳои дунё ба қайд гирифта шуданд. ҳамзамон аз ҷониби вазорати рушди иқтисод ва савдо лоиҳаи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тартиби фаъолияти мақомотҳои давлатӣ тибқи принсипи равзана ягона таҳия шуд ки айни замон дар баррасии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад. мутобиқи лоиҳаи мазкур гирифтани раводид ба қайдгирии субъект дар мақомоти андоз ва гирифтани мақоми субъекти минтақаи озоди иқтисодӣ рақамӣ гардонида мешавад. ин имтиёзҳо ин дастгириҳое ки ба минтақаи озоди иқтисодӣ дода шуданд ин пеш аз ҳама дастгириҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат мебошад. ташаккури зиёд. бинандагони гиромӣ ҳамсӯҳбати мо буданд ҷовид ҳусейнзода, сардори раёсати маъмуригардонии минтақаҳои озоди иқтисодии тоҷикистон. бо мақсади беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳои кишоварзӣ дар ноҳияи восеъ тадбирҳои саривақтӣ амалӣ гардида истодааст. то имрӯз иҷрои маҷмӯи корҳои ба нақша гирифта шуда аз ҷониби масъулони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия беш аз 70%-ро ташкил медиҳад. тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. ҷиҳати беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳои кишоварзӣ аз моҳи ноябри соли 2025 инҷониб кормандони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи восеъ корҳои тозакунии заҳбур заҳкашо ва таъмиру омоданамоии пойгоҳҳои обкашии ноҳияро ба роҳ монданд ки ин раванд пеш аз ҳама ба таъмини саривақтии заминҳои корам бо оби полизӣ ва баландбардоштани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат менамояд. имрӯзҳо корҳо дар самти омода намудани ҷӯйборҳои обрасон ва заҳбурузаҳкашо ба мавсими нави обёрӣ дар ноҳия дар сатҳи зарурӣ идома дошта масъулон азм доранд ки ин тадбирро дар қитъаҳои муайян гардида сари вақт ба анҷом расонанд. техникаҳо ки дар ҳолати коршоями хуб буданд, техникаҳои нав омаданд. то ҳозира 300 гектар ҳолати мелиоративии заминҳо дар ҳамаи ҷамоатҳои ноҳияи восеъ хуб карда шуд. кӯшиш ба харҷ дода истодаем ки мавсими обдиҳӣ наздик омадааст. то имрӯз мо зиёда аз 10 километр хатҳои обёрӣ пурра тоза карда ба мавсим омода шуда истоданд. анҷоми корҳои мелиоративӣ метавонад баҳри ғанигардонидани бозори истеъмолӣ инчунин гузоштани қадами устувор дар таъмини амнияти озуқавории кишвар заминаи мустаҳкам гузорад. барои дар ҳолати хуби мелиоративӣ нигоҳ доштани заминҳои кишоварзӣ дар ноҳияи восеъи вилояти хатлон 572 километр забру заҳкашо хизмат мерасонад ки 56 километри онро байни хоҷагӣ ва 420 километрашро дохили хоҷагӣ ташкил менамоянд. илова бар ин дар ҳудуди заминҳои обёришаванда чоҳҳои амудӣ ва як обанбори ғунҷоишаш 17 миллион куб об хизмат мерасонанд. аз ҳисоби ҳамин обанбор ки дар мавзеи селбур воқеъ аст наздики 4000 гектар заминҳои ноҳия обёрӣ карда мешаванд. бобати обёрӣ намудани заминҳои корами обӣ дар ноҳияи восеъ ҳолати кории пойгоҳҳои обкашӣ пайваста таҳти назорат қарор дошта ба мавсими нави обёрӣ омода мегарданд. тибқи иттилои масъулон майдони умумии заминҳои корами обӣ дар ноҳияи восеъ 14298 гектарро ташкил дода 8000 гектари он тавассути пойгоҳҳои обкашӣ обёрӣ карда мешаванд. бояд ёдовар шуд ки аз ноҳияи восеъ дарёи ёхсу мегузарад ва ҳамасола дар мавсими баҳору боришоти зиёди борон сатҳи оби ин дарё баланд гардида соҳилҳоро рахна менамояд ки дар натиҷа эҳтимоли расонидани хисорот ба миён хоҳад омад. бо ин дар назар дошт тадбирҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар мавзеи кӯчабоғи деҳоти худоё раҷабов бо истифода аз техникаҳои пуриқтидор мароми тоза дорад. масъулон талош варзида истоданд ки ҳарчи зудтар корҳоро ба итмом расонанд ва дар пешгирӣ аз офати табиӣ сами арзанда гузоранд. анваршоҳ сайдализода, сайҳомиди шариф, ноҳияи восеъ, ахбор. дар шаҳри хуҷанд ҷаласаи сайёри комиссияи байниидоравӣ оид ба муқовимат ба савдои одамон дар вилояти суғд баргузор шуд. дар ҷаласа роҳҳои муқовимат ба савдои одамон ва масъалаҳои муҳими марбут ба ин падида мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. мавзӯъро ҳамкорони мо идома медиҳанд. дар ҷаласаи сайёри комиссияи байниидоравӣ оид ба муқовимат ба савдои одамон ки дар вилояти суғд баргузор гардид, масъулини комиссияи вилоятӣ оид ба муқовимат ба савдои одамон, намояндагони мақомоти маҳаллӣ, мутахассисон ва коршиносони соҳа, аҳли илму зиё, ходимони дин, фаъолон ширкат варзиданд. таъкид гардид ки зери мафҳуми савдои одамон поймол кардани ҳуқуқу манфиати шаҳрванд, истифода ба корҳои иҷборӣ, тиҷорати шаҳвонӣ, фурӯши узвҳои инсон, гаравгонгирӣ ва дигар масъалаҳо ки ҳуқуқу озодиҳои онро поймол месозад ба ҳисоб меравад.
таҷрибаи чунин падидаи номатлуб дар кишварҳои ҷаҳон нишон додааст, ки бештари ҳолат ин ба ҳаёту зиндагии инсонҳо таъсири манфӣ расонида, махсусан бештар дар ин маврид ҳуқуқҳои занон ва кӯдакон поймол гардидааст. дар замони муосир воситаҳои кори гурӯҳҳои манфиатдор дар савдои одамон асосан тариқи ҳавасмандкунии молиявӣ ё ба воситаи шабакаи интернет сурат гирифта, бештар маврид яъне ваъдаи музди меҳнати баланд ба ивази кор ба хориҷи кишвар даъват карда мавриди истисмор қарор медиҳанд. дар ҷаласа вобаста ба паҳлӯҳои масъала назару андешаҳо баён гардид ва гуфта шуд, ки дахлнопазирии шахсро давлат кафолат медиҳад ва ин меъёр дар моддаи 18 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дарҷ гардидааст, ки ба ҳеҷ кас шиканҷа, ҷазо ва муносибати ғайриинсонӣ раво дида намешавад. ин меъёри Конститутсия барои ҳифзи ҳаёт ва саломатии инсон мавқеи намоён дорад. савдои одамон ин зуҳуроти номатлуб буда ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. аз ин рӯ дар сатҳи ҷумҳурӣ нақшаи миллии муқоимат ба савдои одамон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025 ва 2027 қабул гардидааст. баландбардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон омили асосии пешгирикунандаи савдои одамон аст. дар идома вобаста ба масъалаҳои мубрам, таҳдиду хатарҳои замони муосир аз ҷумла терроризму экстремизм, пешгирӣ аз шомилшавии шаҳрвандон ба гурӯҳу созмонҳои террористиву экстремистӣ ва оқибатҳои бади амалҳои номатлуб мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуданд. дар ҷаласаи сайёри комиссияи байнаидоравӣ оид ба муқовимат ба савдои одамон дар вилояти Суғд ҳамаи масъалаҳо, роҳу воситаҳои пешгирӣ мавриди таҳлил қарор дода шуда, қайд гардид, ки кори дастчаҷамона ва фаъолияти босамари комиссияҳои байнаидоравии муқовимат ба савдои одамон дар шаҳру ноҳияҳо метавонад дар самти пешгирии ин падидаи хатарзо мусоидат намояд. дар шаҳри ваҳдат ва ноҳияи нуробод ҷиҳати пешгирии ҷавонон аз шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро ва экстремизм тадбирҳои муассир амалӣ гардида истоданд. бо ин мақсад дар шаҳраку деҳот чорабиниҳои варзишӣ, фарҳангӣ ва таблиғотӣ баргузор шуда ҷавонон ба омӯзиши дониш ва касбу омӯзиш ҷалб мешаванд. таваҷҷӯҳ намоед. аз ҷониби мақомоти прокуратура дар шаҳри ваҳдат бо намояндагӣ аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ҷиҳати пешгирӣ намудани наврасону ҷавонон аз амалҳои номатлуб, пешгирии экстремизми хушунатомез, ки заминаи асосии терроризм мебошад, ҳидоят намудани насли ояндасози миллат ба донишомӯзӣ, дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва зиракии сиёсӣ тарбия намудани ҷавонон ҳамоиш баргузор гардид. гуфта шуд, нақши фарҳанг, ташвиқоту тарғиботи таълиму тарбияи насли наврас дар ҳамин раванд дар таҳкими эҳсоси ватандорӣ, худшиносии миллӣ, эҳтиром ба таърихи ниёгон ва дар пешгирӣ аз низоъҳои иҷтимоӣ ниҳоят бузург мебошад. гуфта шуд, ки ҳадафи асосии ҳар нафар аз насли калонсол, падару модар, омӯзгорон ва аҳли ҷомеа ҷавононро дар рӯҳияи ватандӯстию худшиносӣ ва худогоҳии миллӣ тарбия намудан мебошад. кормандони мақомоти прокуратура дар шаҳри ваҳдат тибқи нақша дар оянда чунин чорабиниҳоро бо аҳли ҷомеа пайваста роҳандозӣ менамоянд. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи нуробод чорабинӣ баргузор гардид, ки дар кори он намояндагони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ, ташкилоту идораҳо, омӯзгорону донишҷӯён ширкат доштанд. дар баромадҳо қайд гардид, ки раванди ба гурӯҳҳои номатлуби иҷтимоӣ пайвастани ҷавонон аз он шаҳодат медиҳад, ки пайравони гурӯҳҳои террористӣ роҳҳои нисбатан осон ва пуртаъсири таблиғӣ ақидаҳои ифротиро ба роҳ монда, ҳамчунин вабои аср ба амнияти давлату кишвар хатар эҷод мекунад. мушкилоти асосии ҷавонони мо ин огаҳ набудан аз идеологияи аслии ифротгароини динӣ ба шумор рафта, бархе аз ҷавонони ноогаҳ дар амалҳои ғаразнок ва зидди давлатии гурӯҳҳои террористӣ ҳамроҳ мешаванд. ин аст ки ҷиҳати пешгирӣ аз ин амалҳо дар маркази ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия бо ҷалби кормандони соҳаи идеологӣ, мутахассисон ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ чорабиниҳои таблиғотию фаҳмондадиҳӣ бо ҷавонону фаъолон, занон ва ҷавондухтарон, раисони ҷамоатҳо ва маҳаллаҳо дар бораи мазмуну муҳтавои барномаҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти пешгирии экстремизм ва терроризм ва татбиқи барномаҳо доир карда шуд. дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот мусобиқаи варзишӣ бо ҷалби ҷавонон ва кормандони касбу кори гуногун баргузор гардида
آزمون انشای بهترین بین دانشجویان و خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی در موضوع مزید خشونت و افراطگرانه جنببست گردید. در انجام کاری کنفرانسیا به غالبان آزمون و سبقت‌های فرهنگی و مسابقه‌های ورزشی سپاسنامه و افتخارنامه و تحفه‌های تأسیس نموده مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه نورآباد تقدیم کرده شد. بارش باران و برف روزهای اخیر و فرآمدن ترما حرکت واسطه‌های نقلیات را در موضع‌های کوهی و شاهراه‌های کشور دشوار گردانیده است. این شب و روز در مسیر دوشنبه چناق باران و برف با شدت باریده ترمافرویی در این مسیر هر لحظه به قید گرفته می شود. دوام روز در شاهراه زیاده از 10 ترمه خرد و کلان فرآمده است. مسئولان شرکت Innovated Road Solutions در همکاری با کارمندان ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی برای برطرف نمودن حالت به عمل آمده و تأمین حرکت واسطه‌های نقلیات تدبیرهای سریع وقتی را می‌اندیشند. همکاران ما گزارش می‌دهند. ترمافرویی در مسیر دوشنبه چناق بیشتر از کیلومتر 48 تا 71 کیلومتر به قید گرفته می شود. هرچند برای رفع حالت موجوده مسئولان کارهای شبانه روزی را در این شاهراه انجام می دهند، ولی همانا با سبب بارشات پیوسته باران و برف حالت باز هم مرکب‌تر می گردد. تنها در دوام یک شبانه روز اخیر زیاده از 10 حالت ترمافرویی به قید گرفته شد. نوبسته از آن که برای پیشگیری از خطر و تأمین حرکت واسطه‌های نقلیات در 23 کیلومتر شاهراه دوشنبه چناق دالان‌های ضد ترما موجود است، اما در بعضی قطعه‌های راه ترمافرویی به حرکت واسطه‌های نقلیات دشواری‌ها را پیش می‌آورد. با مقصد برطرف سازی مشکلات موجوده و تأمین بی‌خطری حرکت واسطه نقلیات با کار وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان گروهی کاری از حساب کارمندان ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی تشکیل گردیده است که تدبیر مذکور در تنظیم حرکت واسطه نقلیات و بی‌خطری شهروندان مساعدت خواهد کرد. ما همه روزه کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی برای بی‌خطری امنیت شهروندان با شاهراه دوشنبه خوجان سفربر کرده می شود. از تمام شهروندان و رانندگان خواهش کرده می شود که هنگام سفر برآمدن در این منطقه ها با دقت احتیاط کرونا باشند. برای برطرف کردن ترما از راه و تأمین حرکت بی‌ممانعیت واسطه نقلیات، کارمندان شرکت Innovative Road Solutions در همکاری با کارمندان ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان فعالیت شبانه روزی نموده ایستادند. حالت به عمل آمده باید مسئولیت رانندگان و مسافران را برای خودداری موقتی از این راه اتومبیلگرد دوچند نماید. صرف نظر از امکانات مهیا بوده حالتهای احتمالی موسمی وادار می نماید که رانندگان و مسافران به ضرورت به سفر نبرایند. در وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان جلسه غیرنوبتی کمیته ملی هماهنگسازی مبارزه بر ضد بیماری‌های پیدا شده نورس‌های مسئولیت سیل و ورجه برگزار گردید. در جلسه مسائل مربوط به مبارزه با این بیماری‌ها و تدبیرهای پیشگیری بررسی شدند. گزارش نویر خصوص. در وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان جلسه غیرنوبتی کمیته ملی هماهنگسازی مبارزه بر ضد بیماری‌های پیدا شده نورس‌های مسئولیت سیل و ورجه در جمهوری تاجیکستان برگزار گردید. در جلسه مذکور اعضای کمیته ملی هماهنگسازی، نمایندگان یک قطار وزارت اداره‌ها و شریکان رشد شرکت نمودند. تأکید گردید که سال 2025 در نزد وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی گروهی تطبیق کننده لایحه همچون زیرگیرنده گرانت خزینه گلوبالی تأسیس داده شده به وزارت گذاشتن وظیفه گیرنده اساسی گرانت خزینه گلوبالی در دوره گرانت هشتم به مقصد موافق است. از جانب کمیته ملی هماهنگسازی این چنین لایحه نقشه گزارش گیرنده اساسی گرانت خزینه گلوبالی در دوره گرانت هشتم از برنامه رشد سازمان ملل متحد با وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان محاکمه و تصدیق گردید. فیلیال دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان در شهر اسفارات در سمت عملی سازی هدف چهارم استراتژی صنعت کنونی با صورت کشور و آماده نمودن متخصصان بلند اختصاص جوابگو به طلبات زمان معاصر برای رشد ساحه‌های مختلف خواجگی خلق مملکت
سهم باسازا میگذارد. موضوع رو همکاران ما ادامه میدهند. فیلیال دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان در شهر اسفری ولایت سوغد با درک بلند مسئولیت در سمت آماده نمودن متخصصان بلند اختصاصی جوابگو به طلبات زمان معاصر سهم باسازا میگذارد. در این روند یکی از هدفهای استراتژی فیلیال این بلند برداشتن تفکر تکنیکی دانشجویان توسط بهتر نمودن صفت تعلیمی فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی و جلب هرچی بیشتری آنها به کارهای علمی و تحقیقاتی بوده. استادان فیلیال دانشگاه بهر آماده نمودن مهندسان معاصر و تشکل صلاحیت کسبی آنها اعتبار جدی ظاهر می‌نمایند. هیئت استادان عالمان دانشگاه تلاش دارند که متخصصان درجه بلند را که جوابگوی به طلبات بازار مهنت میباشند آماده سازند. در این سمت ما با کارخانه‌های صنعتی شهر همکاری زیچ داریم و دانشجویان تجربه آموزی استحصالی خود را بواسطه در این کارخانه‌ها می‌گذارند. فیلیال در رونق و شکوفایی نظام تحصیلات عالی کسبی مملکت همچون بارگاه معرفت و مسکن تربیه نسل‌های سازنده و متخصصان جوابگوی طلبات زمان موقع استوار و شایسته خود را کسب کرده است. الحال در این مؤسسه تعلیمی از روی 28 اختصاصی بکالور و 3 اختصاصی ماجستراتور متخصصان جوابگوی بازار مهنت تیار کرده می شود. در سمت راه‌اندازی آموزشی تجربه پیشقدمی دانشگاه‌های با نفوذ جهان و مبادله اکادمی آموزگاران و دانشجویان فیلیال دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان در شهر اسفره با 13 دانشگاه‌های فدراسیای روسیه، قزاقستان، لاتویا، آلمان، ازبکستان و بلاروس همچنین 20 کارخانه و مؤسسه‌های تجارتی همکاری‌های سودمند دارد. در دانشگاه 2 بینای تعلیمی موجود بوده، 2 فاکولتت و 4 کافدرا همچنین شعبه و بخش و مرکزها فعالیت می‌نمایند. 63 نفر استادان از جمله 13 نفر نامزدهای علم به تعلیم و تربیه‌ای 1500 نفر دانشجویان در شعبه‌های تحصیلات روزانه و فاصلوی مشغولند. صابر ایوبی، صاحبان قربان، شهر اسفره، اخبار. با مقصد بهتر نمودن وضع اکولوژی محل، پیشگیری تاثیر عامل‌های منفی طبیعی و فراهم آوردن محیط سالم برای زندگی ساکنان در گوشه و کنار کشور پیوسته تدبیرهای سازنده راه اندازی می‌گردد. در همین زمینه در شهرهای کشور اقدام عمومی نهالشینانی برگزار شد که مقصد از آن سرسبزگردانی و تحکیم توازن اکولوژی میباشد. ادامه موضوع در گزارشی همکاران ما. сабзу хӯрамгардонӣ атрофи муассисаву ташкилотҳо, кӯчаву маҳаллаҳо, шафати роҳҳои мошингард ва дигар мавзеъҳо аз иқдомоти муҳими ватандӯстона дар самти таъмини ободониҳо ва фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ унвон мегардад. дар ноҳияи шамсиддин шоҳини вилояти хатлон таваҷҷӯҳ ба ин самт тақвият меёбад. вобаста ба татбиқи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат бо ташаббус ва иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, бахши ҳифзи муҳити зист, кормандони ташкилоту муассисаҳо ва саҳмгузории сокинони маҳаллӣ бо мақсади бунёди боғи мевадиҳанда ва ободонии сатҳи маҳал дар деҳаи анҷироби ҷамоати деҳоти Нуриддин Маҳмуди ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҳашари дастҷамъонаи ниҳолшинонӣ баргузор гардид. бо мақсади таъмини нашъунамои хуби ниҳолон дар мавсимҳои гуногуни фаслҳои сол ва самари дилхоҳ ба бор овардани ниҳолон бо тавсияи мутахассисони соҳа қоидаҳои агротехникӣ пурра риоя гардида, дар ин замина истифодаи усулҳои муосирро ки тибқи таҷриба натиҷаҳои хуб ба бор меорад ба роҳ монданд. ин навбат дар ҳашари дастҷамъона ниҳолони ороишии навъи павлония ва намудҳои гуногуни ниҳолони мевадиҳандаи мутобиқ ба иқлим ки маҷмӯан беш аз 3000 беғ ниҳолро ташкил медиҳад шинонида шуд. дар ин боғи навбунёд обёрии ниҳолон дар шакли қатрагӣ ба роҳ монда шуда барои дар ҳама ҳолат дастрасӣ бо оби доимӣ нуқтаи захиравии об низ таъмин гардидааст. бо мақсади амалӣ гардондани барномаи давлатии кавзуркунӣ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин аксияи ниҳолшинониро бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ ва бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба роҳ мондагӣ. пеш аз ҳашари дастаҷамъӣ мо ин майдонро бо таврабандӣ намуда бо қатрагӣ обмонӣ ва сабзиши ниҳолҳоро дар фасли тобистон
ба назар гирифтем. иштирокдорони ин тадбири дастҷамъона бо дарки эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз фазои орому муттаҳидии мардум дар ободониву сарсабзии диёр ва бунёди боғи мевадиҳанда бо усулҳои наву манфиатовар якдилона саҳмгузорӣ намуданд. тибқи маълумот шурӯъ аз аввали мавсими ҷорӣ то кунун 54% нақшаи пешбинишудаи ниҳолшинонии бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия иҷро гардида, ин раванд бо маром идома дорад. чунин тадбир дар марказ ва ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳия бо ҷалби кормандони ниҳодҳои гуногун, саҳму ташаббус ва иштироки фаъолонаву ҳаммаромии сокинону соҳибкорони маҳаллӣ ба таври доимӣ амалӣ мегардад. бо назардошти мавсими мусоид дар ноҳияи 5 маъракаи ниҳолшинонӣ баргузор гардид ки ҳадафи он беҳтар намудани вазъи экологӣ, сарсабзу хӯрам гардонидани маҳалҳои аҳолинишин ва ободу зебо намудани муҳити зист мебошад. ин иқдоми оммавии экологӣ дар доираи сиёсати давлатии ҳифзи муҳити зист роҳандозӣ шуда ба таъмини рушди устувор ва ҳифзи табиати маҳал равона гардидааст. кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун татбиқкунандаи сиёсати давлатӣ дар соҳа ҷиҳати амалӣ намудани барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои то давраи соли 2040 дар саросари кишвар тадбирҳои муассир андешида иқдоми ҷумҳуриявии ниҳолшинониро роҳандозӣ намудааст. маъракаи ниҳолшинонӣ дар ноҳияи 5 низ ҷузъи муҳими ин ташаббуси умумии миллӣ ба ҳисоб меравад. ин тадбири экологӣ бо ташаббуси бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ баргузор гардида, дар он масъулин, кормандони ташкилоту муассисаҳо, сокинони ватандӯст, ихтиёриён ва дӯстдорони табиат фаъолона иштирок намуданд. дар ҷараёни чорабинӣ дар ҳудуди ҷамоати шаҳраку деҳот ва канори роҳҳои мошингард ҳазорҳо бех ниҳолони ҳамешасабз ва сояафкан аз ҷумла арча ва павлония шинонида шуд. ба гуфтаи мутахассисон интихоби чунин навъи дарахтон бо дар назардошти иқлими гарм ва нисбатан хушк будани ноҳияи 5 сурат гирифта, онҳо бо устувории баланд, афзоиши босуръат ва қобилияти тозакунии ҳаво аз чангу ғубор фарқ мекунанд. қобили зикр аст ки чунин чорабиниҳои экологӣ дар ноҳияи 5 ба болоравии маърифати экологии аҳолӣ, таҳкими ҳисси масъулиятшиносӣ нисбат ба табиат ва фароҳам овардани муҳити мусоиду устувор барои наслҳои оянда мусоидат намуда, саҳми арзандае дар ободонии маҳал мебошад. бар асари офати табиӣ дар фаронса қайиқҳо ғарқ шуда дарахтони зиёд решакан шуданд. португалия давоми чанд ҳафта мешавад ки дучери обхезиҳо ва тӯфонҳои пай дар пай аст. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. тавре қаблан иттилоъ додем давоми 2 рӯзи охир Мадагаскар дучори тӯфони гезани аст. тибқи иттилои мақомоти маҳаллӣ тӯфон харобиҳои зиёдеро ба бор овард. сокинони баъзе минтақаҳои кишварро ба ҷои амн кӯчониданд. 36 нафар ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта, зиёда аз 6870 нафар хонаҳои истиқомати худро тарк намуданд. тибқи иттилои дафтари Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои башардӯстона, ин дуввумин тӯфон дар Мадагаскар мебошад. боронҳои пайдарпай дар Португалия харобиҳои зиёдеро ба бор овард. аз сабаби баланд шудани оби дарёҳо сокинони баъзе минтақаҳоро ба ҷои амн кӯчониданд. тибқи иттилоъ сатҳи дарёҳо хеле баланд шуданд, роҳҳои баъзе минтақаҳо зери об монданд. мақомот сокинонро аз обхезии нав ва номусоид омадани боду ҳаво ҳушдор медиҳад. дар фаронса тӯфони Нилс ба минтақаҳои ҳавзаи Аркашон зарари ҷиддӣ расонид. дар натиҷа қайиқҳо ғарқ шуда дарахтони бисёр решакан шуданд. дар баъзе минтақаҳо роҳҳои мошингард қисман хароб гардиданд. мақомоти маҳаллӣ ба сокинон ҳушдор медиҳанд ки чунин вазъият давоми ҳафта ҳамоно боқӣ мемонад. 11-12 феврал дар шаҳри Душанбе чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ баргузор гардид ки дар он 200 нафар варзишгар аз шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок намуданд. мусобиқа аз рӯи 10 вазн доир шуда ғолибон муайян гардиданд. аз раванди баргузории мусобиқа Раҳматшоҳи Обид гузориш медиҳад. рӯзи дуюми чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар соли 2026 бо шукӯҳ шомати хоса ва дар ҳузури тамошобинони зиёд доир гардид. рақобатҳо ҷолибу диданӣ ва натиҷаҳои ғайриинтизор ба вуқӯъ пайваст. Муҳаммадшариф Нажмиддинов аз дастаи шаҳрнои тоби марказ аз худ малакаҳо моҳорати баланди технику тактикӣ нишон дода, бар ҳамаи ҳарифонаш дастболо шуда ба финал баромад. дар сабқати финалӣ Муҳаммадшариф Нажмиддинов
سپیدین خلیزاده را از ولایت مختار کردستان بدخشان با چند اصول مغلوب کرده چمپیون تاجیکستان گردید. حق نظر نظرف از دسته شهرنامه توب مرکز شهریسار در فینال وزن 86 کیلو با بهروز اماموف از دسته ولایت مختار کردستان بدخشان با هم خوردند. حق نظر نظرف با استفاده چند فنون زیبا حریف را به دشمن خوابانده با امتیاز حلال پیش از مهلت غلبه کرده چمپیون تاجیکستان شد. هنرنمای این دو پهلوان را با کفکوبی‌های بردوام تماشابینان استقبال کردند. امروز من توانستم که با 5 حریف خود دست بالا شدم، ستاره جای اول شدم. حریفان بسیار سرسخت بودند، مسابقه بسیار در یک سطح بلند گذاشت. من توانستم که بار نهم در چمپیونات جمهوری تاجیکستان بین کلانسالان چمپیون شدم. محمد اقبال تاشف از دسته ولایت استوق در فینال وزن 95 کیلو با تویچیبک شریفوف از دسته دوشنبه دو رقابتی طولانی انجام داده با اصول سری کیتف حریف را به دشمن خوابانده با امتیاز حلال غلبه صاف به دست آورده چمپیون تاجیکستان شد. پهلوان سنگین وزن تاجیک شریفجان نظریف در فینال وزن بیش از 95 کیلو بر خورشید مجیدوف با عکس‌العمل حریف را به دشمن هوا داده با امتیاز حلال غلبه کرده چمپیون تاجیکستان در سال 2026 گردید. امروز تیاری ما خوب بود. رقیبان برای ما نه آنقدر مشکل افتادند. با آسانی خوشبختانه توانستیم که به همه حریفان غالب برویم و سزاوار مدال طلا گردیم. در فرجام به غالیبان و جایزه‌داران مسابقه مدال افتخارنامه کمیته کار بانوان ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و فدراسیون گوشتگیری تقدیم گردید. مورد ذکر است که غالیبان چمپیونات تاجیکستان در دو مسابقه سطح بین‌المللی جام رئیس شهر دوشنبه و چمپیونات جهان شرف کشورمان را حمایت خواهند کرد. نشر مفصل برنامه اخبار در همین جا به انجام می‌رسد. خیر سلامت باشید. سلام بینندگان گرامی، شما را با وضع هوای کشور برای پگاه 14 فوریه سال 2026 شناس می‌نماییم. متخصصان اگنتی آب و هواشناسی کشور اطلاع می‌دهند که در ولایت مختار کوهستان بدخشان هوای تغییرآونده پیشگویی شده. در ناحیه‌های الوهیده باران و برف در نظر بوده. در شرق ولایت اساساً به بارش پیشگویی می‌شود. حرارت هوا در غرب ولایت شبانه 1-6 درجه خنک، روزانه 2-7 درجه گرم. در شرق ولایت شبانه 12-17 درجه، روزانه 5 درجه خنک می‌شود. در ولایت ختلان هوای تغییرآونده پیشگویی شده. در بعضی ناحیه‌ها باران کوتاه مدت می‌بارد. حرارت هوا در وادی شبانه 7-12 درجه، روزانه 17-22 درجه گرم. در ناحیه دامنکوی شبانه 3-8 درجه، روزانه 9-14 درجه گرم می‌شود. در ولایت سوخت هوای تغییرآونده پیشگویی شده. در ناحیه‌های الوهیده دامنکوی باران و برف در نظر است. حرارت هوا در وادی شبانه 3-8 درجه، روزانه 9-14 درجه گرم. در ناحیه کوی شبانه از 4 درجه خنک تا 1 درجه گرم، روزانه 1-6 درجه گرم می‌شود. در ناحیه تابع جمهوری هوای تغییرآونده پیشگویی شده. در وادی‌ها باران باریده. در ناحیه‌های الوهیده کوهی باران و برف در نظر است. حرارت هوا در وادی شبانه 4-9 درجه، روزانه 13-18 درجه گرم. در ناحیه کوی شبانه 1-6 درجه خنک، در بعضی ناحیه‌ها تا 2 درجه گرم، روزانه از 1 درجه خنک تا 4 درجه گرم می‌شود. در شهر دوشنبه هوای تغییرآونده پیشگویی شده. باران کوتاه مدت می‌بارد. حرارت هوا شبانه 5-7 درجه گرم، روزانه 15-17 درجه گرم می‌شود. بینندگان گرامی، در همه گونه وضع هوا به شما تعبیر خوش و بالیده را تمنا داریم. خیر سلامت باشید. там ва накатҳои ғании чойи сиёҳи принсесса Нури